نیست در جهان، حتی مرده را دشنام کردن. میگم همون انسان گذشتگی انسان نکه خیر، حتی در فلان بر پدرت ما تو شما دیگه گپ ندارم. داشتمای نیستان در جهان کردم، گفتی پدر من نیستان در جهان. یعنی که آدمی را که رمز یا رکلامی رو ود میکنه، این برادر گفته است که مهاجرا را میفروشه در فمیس و تصدیق این کار آن را میگه که همین خیل آدمی را که فروختن خود شای. خب بعد این حادثه برادر و بگیم که اپای اوگایی مرا بردن، همین خیل رنگ زلاج نگوری گرفتن و من مجبور شدم که همین ویدیوها را اودالیت کنم. همین ویدیوها را دیگر مجبور شدم که اودالیت کنم. سلام علیکم برادر، خوش اومدین با کانال اسم شریفов. با شما هستم автори канал محمد شریفов و برنامه امروزه از روبریکای حیات مهاجر. و در برنامه حضور داره قاری برادر و یک چند مسئله که میزنیم، قاری فاروق انیخترش، و یک چند مسئله که ما امروز گپ میزنیم خیلی هم مسئله های مهمه و آغاز میکنیم. سوال میتیم از خود برادر که خوبتر یعنی که بفهمونه درباره چی ما گپ میزنیم، پیش از یعنی که کوتاه میفهمونیم که درباره چی ما گپ میزنیم، بعد پریاد برنامه را میریم. سلام علیکم برادر یک بار دیگه. و علیکم السلام. سلام بر شما و تمام مخلصان و کل مردم مهاجر تاجیک. ما امروز درباره وضعیت مهاجران و چی با ویدیوهایی که ما کردم درباره بگیم که همون مهاجران که دستگیر شدن و اونها اودالیت شدن و مسئله های دیگری که روز گذشته برای ما رخ داد درباره همون یک انسان به نام لقب چوجه هست، چی هست در همون کانال های کشان برآمد میکند. مرا پناهندگی بده. چرا؟ مرا برای کمتگیم در تاجیکستان رام نمیتن. برادر ما گفتم که دکازات میکنم که همین آدم کنتیه. LGBT همه رو من کردن. مرا برای کمتگیم در تاجیکستان رام نمیتن. مرا پناهندگی بده. کانال های همون بابای لنگری برآمد میکند، درباره همونها صحبت میکنیم. بله. یعنی که درباره درباره آدم مخکم گفته که درباره کروکوس یعنی که درباره کروکوس هم این برادر ویدیو کردگی بود. رنگی لنگولیشون بیشتر استیل ویدیوش شهادت داشت، مانند داشت با استیل ویدیوی ما. یعنی که این آدم او را گناهگار کردگی نیست. انا او اودالیت شده که در باره گپ میزنه که چی با اودالیت کرده و دیگه مسئله شو ختم فهمیدین کدام مسئله. خب و یک مسئله دیگری هست که اینم دخالت داره در این و بیشتر ما شما را معرفی کنم، همچون خودم مثال از مسئله مهم شگاه میزنیم، بعد این مسئله گپ میزنیم. این برادر ما چه خیلی میشناسم، چه خیلی شناس شدم قطعی آدم، این مسئله را حتما گپ میزنیم برای اون خاطری که ما واسه در پیش خود چم میگم خوب شده که آدم تکبری نکرد، مقصد برو اومد علاقه ده. اگر نه ما روی خدا را گپ میزنم، ما را گفتگی بدم که این بیسته همه یک 100,000 پادپیشی کردک، بعد ما ویدیو میکنیم میدم، اما مردم نشون میدم کیه برای چی خاطر چی گپشی در این بین که هم خیلی کورشید. انا همین مسئله را گپ میزنیم در ویدیو نو پسلی این مومنت های مهم و برای چی خاطر ما حوزه وجه از این فکرم گشتم که من کار نمیکنم، برای اون خاطری که آدم تکبری نکرد دیستیویتل نه. یعنی که هم لبو آدمی که یک کارا که کجلا کرد قویل شوه یا که بکلا بگیره خیلی هم بهترین میشه که دلش وجه کورتش نمیشه. در این مسئله هم گپ میزنیم. خب برادر فاروق از چی سر میکنیم اکن؟ آخه فخ نکشت رو آدم ها تماشا داره. فیلم از چی در کلا نمیشه آدم. یعنی که تماشا میکنیم برادر و پیش از نوار تماشا کردن شما دیدید یعنی که چقدر ماشینیکو روز از روز زیاد شده است و همه در کار خدمت رسانی هایی که بفند و فری باشه. مرحمت شرکت پرواز اویا بلیط های هواپیما به تمام جهان و گذشتن سرحد هم توسط ماشین مایده هم سامالیات رقمشون در بالای اکران شما. آخه فخ نکشت رو آدم ها تماشا داره. و شرکت شیفوفارما. سلام علیکم. میخوای که سامیوان اورجینال رو دسترس کنی؟ پس به شما سامیوان اورجینال رو از شیفوفارما توصیه میکنم برای بزباله کردن در مدت یک ماه از 9 تا 12 کیلوگرم
وزن میتید و همچنین گردش خون زیاد میکند، به حرکتی را حس نمیکنه و مشت رو بخواد میکند. مرحمت به متخصصای شرکت شفافرما مراجعت کنید و معلومات های بیشتر را دسترس نمایید. اینها سبب خدا شفا فرما هم راز شما. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ҳиҷома ва масаҷ в табочка бародар то ида бепулаиша фаромӯш накунед. Истифода баред. фиқх накаштира одамо тамошо доранд. از اینکه مثال مسئله مهاجران که مثال چرا همون ویدیوهای ما که ایمینا درباره مهاجران وضعیت مهاجران و همین وضعیتی بگیم همه کروکسیتی بود چی به اودالی چیدن که در 2 روز خطا نکنم 500 چند هزار پراسموتری گرفتن، همه خیلی 500 چند هزار 400 چند هزار در مدت 1-2 روز همه خیلی پراسموتر گرفتن و چی به همین اودالی شدن. وقتی که ما چیزهایی را دکزد کردم و فکت‌های آوردم که همین انسان‌ها از همین حادثه‌ای که در همون کروکسیتی شده درکدار نیستند، خبردار نیستند. همینها یک انسان‌های راهگذر بدن که باید یورپ فریب کرده باید اروپا می‌بردن طریقی غیر رسمی و همینها را مثال همین خیلی چندین فکت‌ها خیلی اوجا ویدیوها در مثال هستن شما هم دکزد کردین چندین فکت‌ها بود. وقتی که من همین کارا کردم علاقه ویدیوی ما هم به زبان تاجیکی هم به زبان روسی که نشر شد و پراسموترای ما به نهایت زیاد شد. برآمد یک انسان به نام ایساکوف ایوب هست، روسی مردم او را مثال به نام علاقه به یک انسان بیشرک یک کلون میشناسند. همون انسان برآورد صورت مرا در اینترنت گفت که همین تروریسم دستگیری میکند. انا ما چی دستگیری کردم؟ مردم مهاجر پرسی مردم مهاجر تاجیک گرفتم بیگناهی همین انسان‌های مظلوم، همین انسان‌هایی که مثال اشک مادر او را و اشک همون نزدیکای همونها را و حالت اونها را همه را انسان هیچ وقت خواب ایستاده نمیتونه. دیدم ما پشتی امور را وقتی گرفتم همین انسان صورت مرا برآورد گفت همین تروریسم دستگیری کیسته و بعد من انسان را تلفن کردم که در همون چه کرد گفت تو ما در همین کابینت همین شتاگیم همین فیسبوک شتاگیم گفت همین تا جورا دیلا میشه گفت تا دیلا میشه. ما گفتم ای انسانی به عقل تو چی به صورت مرا مونده. خیلی خلاصه را از دیوانه کردیم ویدیوهای مرا همین انسان ترجمه کرده به همون روسا و همچون مرا یک بگیم که آنتی راسیسم هم خیلی معرفی کرده است. بعد این حادثه برادر و بگیم که اپای اوگایی مرا بردن همین خیلی رنگ زلاژنگوری گرفتن و من مجبور شدم که همین ویدیوها را اودالیت کنم. همین ویدیوها را دیگر مجبور شدم که اودالیت کنم. дар куҷо апатонро дастгир кардан? дар куҷо? Москвада? Москвада апай угаи май айдигар модарм. дар асоси ба хотири ҳамин видеои ту? ҳамин видеоро удалит кам проблема хоб кард. Ту дар инҷа барои то что ки Аюб ин кора кардагия мақсад ту далил дорӣ ё ки просто ҳамахе предположение? ҳамин сурати мара бировардад вақте ман Аюба телефон кам дар ҳамун кабинет чи делаи мара баррасӣ доштам. Ту худ қадиш гап зади худиш тасдиқ кард яъне? Ти худаш тасдиқ кард. Ана ҳозир дина ман дар каналаш биромад баромад кардам немега تو دکتر همون ویدیو را نشر میگم من ترا زپس نکردم خیلی خودت همین قویل شد تو خیلی انسان یک مثال بگه مردک صفتی همین چیزا بگو که خیلی من همین کارا کردم مثال وقتی خیلی حادثه خلاصه خودش همین خیلی تصدیق کرد در همون جا که ما همینجا شدیم دیلای ترا بررسی دارم و تو دیلا میشه. پس وقتی که مثال مقامات پیرود کردن این مینه همین ایوب ایشون دادن به همون خونگی و همین چی کردن که همین دودار ترا صورتشون برآمده انا ایزی دیراسی گپ زده اینا صورتش همون کانال ایوب برآورده همون فیسبوکشون داده همون بگیم نزدیکایی که ما کی دستگیر شدن. چی فکر میکنی مادام اون وقت ما مثلا در این باره ویدیو کردگیم که ما هم خیلی زیاد داره 700-800 هزار پراسموتر دارن همون ویدیو و مادام برآمدن زنگ زدن و گفتن که ویدیوی ترا ترجمه کردن. ما قطعی هم مودامو گپ زدگیم همین ویدیوی ما که قطعی ما گپ زدیستن در کانالم هست. لیکن تا آخر گپ زدن نتونستن هیچ کار کردن نتونستن یا اوگراجت کردن لیکن ما اوگراجتاشون نجی قیدم فکر میکنی هم در همین جا دخالت داره؟ بله چی به دخالت نداره همین دخالت داره اما از مرا ترجمه کرده میتونه سمیل ایترم ترجمه کنه برای که آدم نگفته کی کرده گفت که ویدیوی ترا ما ترجمه کردن و ما ایرا با предположение خودم مثال ما چخ که هستم قطعی گولی و ما رمزیه و موماجان ما از این طرف предполагать میکنم برای چی خاطر که نمیدونم خیلی نه که در حالت ایساک در که ایوب در خودت
тасдиқ кардаира, хита подтвердит кардае ки худаш дар ҳамун дуруб дае. Так что бале худ суат баъто ҳамун вақте ки файрод кардан ҳамун наздикои мара гуфтан ина дар канал ина додарад ҳамин терроризма дастгирӣ карда ва чизоша мара тарҷума карда. хоб ва як видео ҳам ба забони русӣ бо худам доштам. Мисол хулоса ин ҳамин хел ҳодиса шид, ман ҳамин чизоро удаликам. худат фарқияти худат айма даяе ки худат ҳеч ка надорӣ ки заложникиш бигиранд дар Россия. Аммо доштем одамое ки аллакай мисол медонӣ ки қонун нест, любой кора мекардан дар ҳар ҷо. ва ман маҷбур будам. то нигоҳ ки вақте ки як инсон меброяд як одамеро ки пишти ай муҳоҷирон пишти ай инсонои мазлум мекунад, пишти ай мардами бечора мекунад, худ ман бечораам охи бароям ха ҳамин дарди одами дарддора одаме ки худаш ҳамун дарда дора мефаҳмад ки ҳамун одам чӣ хел азоб мекашад. вақте ки мисол моро фишор меёранд чӣ меёранд, дигар касе нест ки мисол бигем дар бораи ё суҳбат кунад ва корҳои бади инҳоро барои мардум бага ва мардум барои халоси аи корҳоро бага. ва ин инсонҳо бо ҳамин хел як феъл доранд ки инсонҳои пиштигири мардума хоин мебуранд ва худшона ҳамчун як содиқ, як инсони пиштгири бигем ки дастгири муҳоҷир, дастгири бародаро, дастгири хоҳарои бечора, инсонҳои воқеан дастгиранд, онҳоро мебаранд, мефурӯшанд ва худшон ки як хоинанд, як одамфурӯшанд, як одамое ҳастанд ки оли ҳар якта ё ба рӯзу соаташ ҷавоб мегӯяд. Ба рӯзу соаташ ҷавоб мегӯяд. бале ҳамин чизам рост мегӯй. яке аз онҳо ози аллакай дар бозпурсӣ ҳамон одамое ки ҳамин хел мардуми тоҷик ҳам мефурӯхт. яке аз онҳо дар тасире хулоса ин ҳамин мавзӯи буд ки ҳамин чизе ҳаста ки бале ҳамин ин масъалааш ҳам чӣ мекунем. ҳамеша рост гуфтӣ ва бисёр чизам бародаро шумо худтон аҳамият дагин. вақте мебарои гап мезанӣ, мисолан гап мезанӣ барои фоидаи муҳоҷир, барои фоидаи халқи тоҷик ягон чира мехезанд дар ҳамин тара уприкат мекунанд дар як мавзӯи дига ки ина ту пиштигири ку ана куи тарика. бародарои азиз, агар як масъалада ки ту пиштӣ гирифтӣ ё ки тарафдорӣ кардӣ ё ки заштид кардӣ мардуми хита, халқи хита, миллати хита агар заштид кардӣ, як тарафи дигарашда дастат нарасид, баъд бояд тура нагор кунанд дар оне ки ту пеш аз ин дастгирӣ карда будӣ. ин чӣ хел тупоест ки фикрае. ҳамин ман бисёр чизоро нигоҳ мекунам, ҳамин меброям мегӯяд ки ина шумо пиштигирен, ку бироен ин тариқ кардин, ин иша накардин ку. хаишта даст мо нарасид, хаишта зур мо нарасид, хаишта успед накардем, як тарафша кардем, барои бояд чӣ накунем ку ва аз ҳамада пасттарин ҳамин одама бесид мекунад бисёртар. ҳамин як гапи роста мегӯй, меброям мегӯянд ту хоинӣ. бас кунед, охи халқ беақл нест, халқ ақл дора ва дар боло мақомоти истодаги ки ҳамаира тафтиш мекунад. ҳар як гапи шумо вақте ки шумо гапа заден ва як гап бояд подтвержденӣ дошта бошад. шумо фикр намекунед ки ҳар як ин калимаода, ин ҷумлаода баъдан ҷавоб додан дар кора. чӣ хел шумо ҷавоб метин? барои хоин гуфтани як кас ту бояд далил биёрӣ. просто так намешавад ки хоин гуфтӣ ва тамом хоин шид. но одамое ки мара хоин ном буровардагиянд, одамое ки нисбати ма чунин ҳарфҳои хоиниро истифода бурдагиянд, ман ҳамаи шумора далил қатъи хоин буданатонро нишон медиҳам. так что против ма гап партофтани хе до воздух намеиста, ира фаромӯш накунед. хоб бародар, давом метиҳем дигар мавзӯе ки будак. ан ҳамин гапе ки ҳозир худат гуфтӣ давом шав, ман дар ҳамин масъалаи деҳам кӯшиш мекунам. ҳар як гап инсон ҷавоб мегӯяд. ба як хоин гуфтан, ба як чӣ гуфтан ия одат мешавад. дигар ду гудак дар кӯча ҷанг кард, комиш зурш нарасид, уша хоин мегӯяд. ин як мисол чӣ мешавад, одат дар байни мардум мешавад. масъалае ки ман қатъи худат де эфир гап задам, де эфир ҳамун гап задам, суратам наметофт ҳамин хел. хаям аз шинохтакам ки ҳамун ман вақте гап задам баровардан дар телеграм канал, гуфтан дар канали Исоқ Аюбов ира чӣ кардган, сураташ биромадгия, ин одам экстремист, террорист. ҳамира чӣ кардан, дина мара телефон кардан ки мисол ту зидди ҳукумат гап мезанӣ. чия зидди ҳукумат? хай сухани зидди ҳукумати мара бугу, махтум дарак надорам, ҳамиса ман бифаҳмам. яъне ки ту дар эфири ма биромадӣ белитсо уже бигем тавассути ту мара нагор кардан ки как буто дар эфири ма одами мамнӯъ баромадиста. не шумо зидди ҳукуматен чӣ ба? шумо чӣ ҳақ дорен ки беиҷозати ҳукумат мегӯен ки мо як чӣ кунем барои муҳоҷиро як чӣ мекунем, карта мемонему барои дастгирии муҳоҷирои ки дар аэропортанд.
چی میکنیم زبور اعلام میکنیم همورا دستگیری میکنیم. همین گپ ما گفته بودم کو بله، یک کس روی میکنیم. گپ خطا نیست. ما گفتم بگی یا آدمی نزدیک بیو، ما در خارجه ما نمیتونم، یا آدمی نزدیک ای طرفش تشکیل میکنیم برایم کمکشون کنیم. این چی جای ممنوعی داره؟ شما به اجازت حکومت شما کی میگه این کارا کنید؟ کی میگه این گپا؟ این همون یک نامش فراموش کردم، چوجاش میگن کو مرا پناهندگی بده. چرا؟ مرا برای کمتگیم در تاجیکستان رام نمیتن. ولی نوجد یک قوری متیل شکای کو بانو خچا قوری میگیره کو. ولی پگام ترا صورت تمامونو با صورت ترا گپ میزنم. نگاه که ایسه مایمون دا باترد میکنم. تا اگر مردک باشه نک تا میوی گپ میزنی. برای که گلوبوی داوس نمیتونه اومده. تا گپ میزنی قطیما. تا در هر یک سخنی کدگید، در هر یک تهمتی کدگید کو. او نوجا شتی قنچ. او خیلی چی فرق داره؟ کنتی را میشناسه. خوین میشناسه. دو تا خوین یا جوشیدن غیبت کده سی. تمام. قوری بانو. خطا قوری میگیره تو قوری نسی می دوزمود. احتیاط کو. مرا پناهندگی بده. چرا؟ مرا برای کمتگیم در تاجیکستان رام نمیتن. وای باید بیا به عقل وای دیوانه چه شما سوم جمع میکنین، میخرین، کیم کجاست حرف میکنین، تیت پیت میکنین، ای کی اجازت میگیرین؟ یک حساب کمک کردن اما باید با کجای کاری ممنوعیه که با اجازت بگیری؟ ما همو در افیر تو مثال وقت گپ زدم آبش گپ زدم. انا ایجا بابوی لنگری مثال مرا میگه که تو در برای ما گپ زده، تو مرا پس زده. این سو منو میتره نگرفتم. همین سر کده مثال نه یک آدمی مثال ببینه همچون میگه دشون نکنه، همچون برادر یوتیوب دم عینومی الله بسم الله الحمدلله برادر با بسم الله گپ بزن، به نام الله گپ بزن، نصیحت که مردم. ما چی گناه دارم در حالتی که من نومیتره نگرفتم یگون گپ قبیح ایمن نشیده، نه زنمون نه مادرمون نه یگون نزدیکمون نه اپای مردگیمون همه تو تمام ایسا دشون میکنن. همین قدر یک دقیقه بیسین میگم باور که اوخی اینگونه دن افلوس همین دهن ایوجات خونه هیچ فرقیت نداره. این ای انسان هم میگن که یک انسان های پریستاوی تلی مردم لیدر میننی، این ای که مردم ایراد دستگیری میکنن. بله بعدا با بخشیش هم پرسیده نه که بخشیدم او کوری دیگر اول در دوام مثال دیگر شگرد میزنیم این کوری که بخشیدنی نداره، ایش رفته سه پرسیت رفته سه. بعد چوجاش هم خیلی او چوجاش کو تماما او به عقل سورت یکم تماما بوی مسلمانی ایون میاد. برادرو همه در مثال مردم مهاجر خدمت مهاجرم برادرای تاجیک هممون در حالتی بگیم سخت قرار داریم. برای همه والله بالله تعالی قسم دلم میسوزه. اول برای خودم برادرو وقتی که مثال شما یک انسان دستگیری میکنید پشتیش هم میگیرید شما بدونید که او چگونه انسان است، لیتسیمیر است یا واقعا انسان دلسوز است. بعد انا که چی میشود میگه که صورت ترا در دیگه جامعه سه ای وزارت گروه داخلی فردوس مدروی کگی اولی ترا میبرن فلان میکنن زن تفرخه یک خلاصه هم خیلی دشمنای بیزه. ما گفتم ترا همین فردوس هم میره روی کرد. گفت بله فردوس. ما گفتم همین خیلی فردوس دو روز مرا تلفن داره برای همین کارو مثال در همین گپ زنیام مثال مرا میگه بس که فلان که نه چی در این وزارت گروه داخلی شما خبر دادگین همین خیلی کیسه روزی ما فردوس تلفن نکردم. ما وزارت گروه داخلی دوشنبه تلفن کردم شهری و با اکای فردوس صحبت کردیم. گفتم که هیچ خیلی سیاست هیچ خیلی کار برای که یک انسانی مظلومه، یک انسانی که شما مثلا ما قطعیت آدم وری گپ زدیم شما خیلی صورت ما را در یک انسانای دیگر روی کردن که در اینترنت مونه. ایرا چخیل بفهمید باور که همون انسان حالا که خود ها گیزا کی میگه مرا چی دوره که نسبت همیو زیاولینی که همین ها را مثال چه که ما گولی زیاولین نکردم نه که این کار پروسس دوره مثال این کار خیلی حل نمیشه. یک کس خوین گفتن یک کس دشوی خیلی گفتن مثال این نمود حکم برآوردن ای در اساس ای بله ای کار شوخی نیست. ای برادراش تو که همین فهمن حوزی همینو برای که مثلا دیگه نکشانشون دیگه نجقانشون گفتن یا آدم وقتی که پروتشون گپ میزنه و یا خوین میگن شتو که وای بترسه خب کنه لیکن در همین عقل پوچون همین را نمیتونن فهمیده که ای شوخی نیست، ای گپ شوخی نیست.
хоин яъне ки кира ҳисоб мекунанд ва як каса ҳукми хоин додан ин кори шӯхию бозӣ нест. ҳам хоин ҷавоб мегӯяд агар ки тасдиқ боша ва ҳам одаме ки як каса ҳукми хоин доду бардурӯғ боша. яъне ки дар қонун ҳастаам хеле маълумоти бардурӯғ додан хид статья дора. ҳастаам хел бародар дар қонун. вале бале дезинформатсияи хид ҷавобгарӣ дора ва ино ҳар як рафти қадамшон, ҳар як нафасшон, ҳар як видеошон дезинформатсия додастиян, гаштастиян, хел мекунанд ё беҷавоб мемонанд. Не, ҳар як ин ҷумлаҳо да ҷавоб гуфтанд дар кора. ҷавоб мегӯянд ҳар як кадомша. муҳаммад як чиз ман барояти бугум, мисол як саволи мада, ҳами вақте ки ҳами бечораи тоҷикоро қапида буданд дар Крокус Сити Холл, ҳамун саҳараш дар вазорати бигем ки матбуоти президент, ҳамин сухангӯи бигем ки ҷаноби олӣ ҳамин чиза бироварда буд ки мо чандҳо фактҳо дорем ки шаҳрвандои мо дар ҳамин кор даст надоранд. ба ғайр аз ин бо якум одамоеро ки гумонбар карданд, бале дар кадом чи буд? Сухангӯи президент будам чиз? бо беғарз аз ин якум одамоеро ки беғарз аз ин 4 одамое ки биромад, якум одамои якум группировкаеро ки додан дар ориентировка Тоҷикистон унора рад кард. ишан ба ёд дорӣ? бале. ва уно баъдан хат зада шидан бо ино баромаданд. ҳамин сайти расмии ҷаноби олӣ ҳамин чиза бироварда буд ки ҳамин мо доказат дорем, чатҳо мисол фактҳо ҳаст ки шаҳрвандои мо ҳамин кора кардагӣ нестанд. ҳамин чиз биромад буд, боз бисёр чизҳоро рад кард, бо ҳатто мисол баъди чӣ даъвоҳо шид. ҳамин гапе ки ман пешти ҳамин тоҷикоро гуфтам, бар куҷои ҳамин муқобили сухани мисол сухангӯи ҷаноби олӣ бигем чи азид? Не, ягон зиддият деги нестм. ҳамун шаҳри суханои ҳамун буд. Ягон мисол сухан аю беруне. Аю чо карданд? ё пеш аз суд, ҳоло суд ношида баровардан алакай ҳукм додан, алакай инора суд ҳоли биёрдан. нигоҳ кунед. хиди русҳо, хиди сарояндаҳои русҳо, хиди одамои популярни хиди Россия тарафдорӣ аз мардуми тоҷик кардастай, дар ҳамин ситуатсия бисёр спектаклҳо дидастай. блогерои мо алакай суд ҳоло нигоҳ кунед бардо. Суд ҳоло нашидай. блогерои мо алакай инора гунаҳгор карданд. дар асоси чӣ? дар асоси чӣ шумо гунаҳгор карден? суд ҳоло нашидай. факт, далил, доказат ҳичи нест. шумо дар асоси чӣ гунаҳгор карден? як чиз дигара бо қайд мекунам бародаро. одамо мебуранд дар ҷамъия ки шумо сафед карден, яъне ки нигоҳ кунем бародаро. чӣ ин бародар боша, ин бародар ман аз танаш гап мезанам, ман айтани худам гап мезанам. видеои ман ҳам ба забони русӣ, ҳам ба забони тоҷик кардагиай. ман фақат гуфтагиам ки мо тарафдори терроризм нестем албатта, лекин миллата набояд гунаҳгор кунанд ба хотири як одамере ки агар гуноҳи ӯ тасдиқ шуда боша ва мо талаб дорем ки аввал тасдиқ кунанд гуноҳи ӯро, баъд ҷазо дода шава. ва то имрӯза ман тасдиқ надидам. ине гапоро мо гуфтем ва ҳеҷ вақт то натен шумо гапи мара ки гӯё ки ман тарафдорӣ аз ягон одами маънӯ карда бошам. чунин факт, чунин далел шумо надорен. буковен ҳарди ҳамон видеои мара ки чанд қадар минут дароз кардагиай ва ман то ҳозира гуфтаистам. факт биёранд ки ҳамон одам 4 одам гунаҳгорай. ин маънои ӯро надорад ки гуфтаистӣ ки гунаҳгор неста. Не, факт биёранд, далил биёранд, доказат биёранд, мо ҳамро бинем, мегем хобо. ва баъде ки факт далил овардан мо дидем, гуфтем, баъди инам бо талаби ман ҳаминае ки аз талим муҳоҷирро гунаҳгор накунам. просто аз талим муҳоҷир чӣ? дар кадом қонун, дар кадом статья шумо дегиен ки определённое количество людей, як гурӯҳ дар ягон кор гунаҳгор шидан бояд ки миллати ӯ ба ҷавобгарӣ кашида шавад. ҳамин дар кадом қонуна нест. ман ана ҳамира хостестам, ана ҳамин чиза бурорен. алеки шумо наоборот кардасен. шумо мебурем ина ӯ рӯзам як кас дига буромада я занака корча зада мег ина охи лангули бурома ина аз пишти ҳамё ба моро ғам метан. пат шумо бояд дар ҳамин тараф кор кунен ки як одам ки ҷиноят кард дига одама ғам натан. ита пиздецаи кор. и дар ягон кишвари ҷаҳон чунин кор несте ки намояндаи як миллат як гуноҳ кард, тамом миллата азоб бутан ё ки кофткоп кунанд. ҳамин чиза просто гум кардан дар кора. бироен дар ҳамин бора гап занед, аз шумо наоборот мекунед. ана ти тариқаи тамом миллат дар азоб. далбоёбӣ? кума блес мег хулоса ин ҳамин хеле хулоса оли намо чӣ бигем?
вазорати корҳои дохилиро тӯҳмат карданд ки суратроӣ карда, ин медони иже дар интернет сабт чид ё барои коршон дар пешу бояд ҷавоб биданд. У мардака тӯҳмат кардаган. У мардака тӯҳмат кардаган мақомота коргари баландпояи мақомота вазорати корҳои дохили шаҳри Душанбе ҳамура ё бояд барои ҳамин коршон дар пешу ҷавоб биданд. Дигар ман вақте ки дар ӯ гуфтам ин гапа дар интернет пахш шуд, дигар ҷои ахиб ҳаму ҷои гуфтагиҳошона дар видео партоб омад, дар ҳамин рафти сухан гуфтанат ман монам ҳамун видеоша. ӯро ман запис кардан ҳастам, фақат як определёне ки дар номери худам занг заган, ана ӯша запис кардагим барои пасон бахшиш пурсидан. баъде ки ман ӯро телефон кардам, намедонам чӣ гузашт нагузашт, 1 соат 1 соат пас мара телефон кардам бахшиш пурсидан. ана уш дар чӣ ҳаста, мисол ҳаста дар через телефони обичним телефон кам WhatsApp ҳамун чӣ намегирифт. ана уш ҳаста. хулоса бахши айрӯи бахшишпурсиё мефаҳме ки ҳамин чӣ гуфта. Агар бо ман дар ҳамун ҷо гуфтам ки ман телефон кардам акай Фирдавса номрои ҳамун амра тароӣ ки қатъиё гап бизанам ки ман чӣ хели ҳамун одам сурат тароӣ ки ҳамиёда мисол амра доказат кунад. ин кори саҳл шӯхӣ нест. у мардак девона шидест гизалагира ки мара чӣ хел мешавад ки мара коргари калони хели тӯҳмат кисам, ман як одами ник тода сурат роӣ мекунам, ӯ чикор мекунад дар интернет ҳанӯз ман гап мезанам. ин ай фактҳо аст. мисол Так, дигар масъалае ки бояд гап мезадем чӣ буд? дигар масъала ки ҳамин чӣ кард, масъалаи Рамазон Холиқов. И Рома Рамзияро намисдаӣ? О, бо ман мегум Ромаш кие? ҳамун Рамазон Холиқов. мисол мара як бор баромад буд вақте ки ман Алии Гранӣ сара ҳамин хел гуфтам ки мардама як Али ҳаст, ҳамун мардама мисол мебарад дар ҳамун договор мекунад, чанд нафар меспорад Гранӣ сада, ҳамун бигем вот чӣ мекунанд, отчёт мекунанд, баъд чанд риси дига ҳамин хел мебарад, бо як риса меспорад, чанд риси дига мегзаронад. ин гап айдани чандин ҳатто аз шофёрои худшон тасдиқ шудагӣ. Дар куҷо меспора аниқтар? Миграсион ҳамин чида ФМС Саратовада. муҳоҷира яъне ки мефурӯша бигем. ҳамин хел мефурӯша. ин чиз ҳамин худмон шуд, яке аз онҳо худам будам. вақте ман ҳаминро ҳамин хел ба мардум муаррифӣ кардам, Рамазон биромад гуфт ки ин Алира ҳамин хел чӣ кардгай, пас задай. Али биромад гуфта чӣ мара пас мезанӣ? гуфта акама барои лайк просмотр ҳамира кора кардам. ҳамун видеош ҳозир аст. Так, подожди, я секунд бародарҷон, ман ҳамҷара пурра кунам. Яъне ки ба забони бо оддитар карда гап мезанем, бародар хуб бештар адабӣ гап мезана. яъне ки одамере ки рамзия рекламировать мекуна, ин бародар гуфтаистае ки муҳоҷирора мефурӯша дар ФМС ва тасдиқи ин кора онера мега ки ҳамин хел одамере ки фурӯхтан худшай. хоб худам бале. хоб давом. хулоса хай ма дар ин бора 10 та видео карда будам қариба. баъд ҳамин Рамазон биромадам мега ки вақте ки ман Али мара телефон карда боша ки ман гуфта бошам ки ака Али ман барои просмотр лайк чӣ кардагам, ҳамин кора кардагам. ҳамин хата баён кунем ки мисол ман як инсона вақте ки як факт доказа қатъиё мубориза бурдаистам, вақте ӯ мара телефон мекуна, ман мегум барои лайк просмотр, ҳамин дар куҷо як стили инсонӣ ва як ақли инсон тоғӣ мегирад. ва рамзия вақте ки як гапа мегӯй, далел биёр, пад далел биёр ва як намуди бу ки ҳамун мардам бовар кунад. охир ба мисли он ҳамун гапи пешина ки чек пекош ҳама ҳаста, лекин афсус ки наличка додае. охир дар куҷо туғур мегирӣ ҳамин гап? наличка додааст Сбербанк ба чекуро анилиру вака. ва чекура пад охир нигоҳ кунеда, ҳамин бародар рост мега ки ҳамин хайна блогера ҳатто агар ҳамин шахс ба хотири лайк ҳам карда боша, агар ҳамин гапа чӣ хел ба телефон мега амуда як беақлӣ, як бефаросатӣ, як ҳамин вақте ки шумо ҳамин гапа меген, хай дараҷаи уровни ақлтон ба ҳамин дараҷа поёна ки ҳамин гапа мегена, баъдан ҳамин видеотона запис кардаги монтаж мекунем ба мебурад ку дар вақти монтаж ҳамин записа шумо гӯш мекунен, хитон хуед намекунен ай гапи гуфтаги хитон. хитон ҳайрон намешин чӣ гуфтест? охи ман ҳайрон мешавам аз ҳамун тарзи гапзанӣ ва видеокунӣ ҳам чизи ҷаминода. баъд чӣ шида гу масъала?
بعد خلاصه که این همه خیلی برآمد خیمه با همین مسئله را خلاصه حل کردیم. بگه مرا پول پری لگت کردم، بعد من پولشون گفتم که دیگه او پول دادن نمیتونستن. هیچ راست گفتن در کار میسا. چرا برای چی پول پرلاگت کردن؟ کی این ویدیو را دالید که сум метем таки видео дали ки ки прилагат кард рамзия ё ки вай граница баракш علی بزک علی بز رمزیه را دروار دست چه گفت قطعی همین کنفرانس یک گفت رمزیه صورت مرا در واتساپ دید گفت که من کارتونا دارم تلفن شکش برای که нигоҳ ки вақте ки одаме ки сум предлагат мекунад ки видеоша удалид ки ин одам чира нишон метаҳад вай гунаҳгорай بله بعد بساری مرا ور زکون فلان بایت نهایت محمد که او را مثال پاتیوچات کردن وقتی که خلاصه همه او را ما همین خیلی با توجیکی بگم پسرت چون کردم همین خیلی رفتن گفتم دیگه هم خیلی اگر 1 میلیون بتیم ویدیوتون اودالی نمیکنیم خیلی فهمیدیم و دیدیم که اگه خیلی ابد ویدیو شهر رکلام اموز گرانی سر رکلام نمیکرد با نو رکلام اکادیسه روسی گفت امو ویدیوش که خط استرا چی گه استاتیتی را اکادیسه امو رمزیه اکستریم فلان این آدم یک توپویا مردم همین کسانی که در همین گرد نوای همین انسان هست همین انسان نمیشناسین همین انسان میدونین نخو یک انسانی با غیرت نباشه ایمی گوشش بگیره یک چپلاق بزنه پرده یک گوشش بکفه مثال همین انسان نخو یک انسانی نباشه که بفهمونش یا یک گوش بکشه که همین خیلی گپا تا نزه این انسان میدونه یک کس خوین یک کس فلان برآوردن این همه این دکزد میگه این جوابگاری داره او هر یک گپای شما ضبط میشود در مقامات رو انالیز میکنه شما نمیدونید که روزی میشه برای گپاتون جواب میگین یک انسانی بعد همه خیلی هوای دهن میکرد هم مرا خوین و فلان میگفت امروز در پشت بگیم در بازپرسی قرار داره ولی میبینین روزای نزدیک بچه شما یک بار بفهمین چی گفتین برادر و همه مسلمان مردم توجیک یا مظلومیم حرکت یک قدم تمام به خاطر ملتمون به خاطر آبادی وطنمون به خاطر دستگیری برادر مسلمانمون نه اینکه کسی را که دستگیری برادرای مسلمان پشت ملت هم میگیره چی در تای پشت چی مونی سوزن مونی بله انا که برادر میگذاریم به همون سوالایی که خودت مثال گفتی برای من میتی чӣ хеле ки ман ин бародар суханоша буд кардак чӣ хеле ки ман дар аввал гуфтам чизере ки ман бояд мекардам дар рӯи худаш гуфтаистам ва бисёр дар группа ҳама гуфтагӣ будам дар ин бора ва дар группаи администратсияам ва бачаҳам яъне ки бояд инра ҳозир бидонанд ки мо қатъи бародар суҳбат кардем яъне ки ман чӣ кор кардани будам ман видео кардани будам ки лицемерии ҳамин одама нишон метиҳам ва видеора доступ чӣ мемонам премьера мемонам дар давоми 2 сол пас бояд видео мебаромад реалне бародар ҳамин хел чӣ буд ки ҳамун видео бояд ҳамун вақте бирояд ки тра аллакай уже мешиносанд яи қавқа одам мисол ранги навози рамзия рафтаист ку ҳурматш мекунанд чӣ мекунанд баъд у вақт бубирояд ки ҳамин видео аз гузашта ки ҳамин одам чӣ хеле одам буд барои чӣ нигоҳ кунем бародаро лекин кор рози ислоҳот чӣ уже ман плана ин кора уже рад кардам ин кор намекунам ин кор як гап дар ҳамин ҷо байда ин кор ҳамун рӯз ислоҳот чида буда не ки информация ба худ нарасид бале ҳозир худа иҷа мегӯй мақсад якум аз аввал чӣ хераф яъне ки ин одама ман аз куҷо мешиносам вақте ки мо қатъи якум ҳамин разбори мо қатъи рамзияу рангулӣ рафтак ма дар просто дар ҳамин интернета касе ки видео мекунад ки дар ҳамун темаи мо дахолат дорад да ман роӣ мекардам ба ман роӣ кардан карочи видеоям бародара чӣ хеле видео роӣ кардан акай рабин ягон видеош ки пачи гуфта нисбати ҳақорат кардан лекин ман даромадаи видеоро тамошо кардам комментария мара мумкин бошад надар бошад ман дар ҳамун комментария респектш кардам дар видеое ки одама роӣ кардан ҳақоратш карда яъне ки чӣ гуна видео будау нигоҳ кунед ҳозир агар ман видеоро биёрам удалитаи канали дига канал буд ба фикр ман пешаки аввал дига канал дошти чӣ хеле буд видео дар вақти спецприём қабида будам доришта буд видеое ки якум кардак дар бораи ҳамин барои чӣ одама ҳақоратш кардан бо ман респектш гуфтам барои он хотире ки давҷа ҳақ гап задагӣ буд яъне ки ҳақ чие ҳаққа ҳар одам қабул карда наметавонад яъне ки ин одам баромад гуфт ки ман ин одама пуштигирӣ аз ягон тараф намекунам гуфт на
лангулию рамзияра хай бо лангари мегуфташа на муҳаммада исм шарипова барои он хотири гуфт ки ин одам қимор реклама мекард. як чиз аст ки ҳеҷ вақт касоне ки конкурс мекунанд, касоне ки ба корҳои ҳаром даъват мекунанд, мо ӯро ҳеҷ вақт бародар намегем. ма дар бораи ҳамин гап респектш гуфтам. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки ин гап давом дошт. Лекин гуфт дар ин муноқишае ки рафтестай Муҳаммад ғолиб мешавад. хулоса не ки дар ҳамаи вақт сухани ҳақqa гуфтан дар кор. ҳар тараф ки ҳақ бошад бояд ҷониби ҳақqa гиртан дар кор ва ноҳақӣ кардан дар кор нест. МС Шарипов инсони чӣ ҳаст? яъне инсони бо таҷриба ҳаст, инсони басавод ҳаст ва инсоне ҳаст ки бениҳоят дар як сатҳи болои илмӣ қарор дорад. дар сатҳи болои илмӣ қарор дорад. ва ӯ ҳам журналист ҳаст ва ҳам блогер ҳаст ва ҳам тасаввуроти динӣ дорад, вале мо бародараш намегем, ба хотири то вақте ки аз даъват ба сӯи гуноҳ даст накашад, ҳеҷ вақт мо бародар намегем. На ин ки гуноҳ мекунад, балки ташвиқ ба гуноҳ кардан мардума мекунад. хуб медонад, вале намедонам ки барои чӣ аз ин кор даст намекашад. хуб медонад, чунки илми динӣ дорад. бигем тактикашам, тактикаи блогериш дар сатҳи боло ҳаст. дар сатҳи болотарин ҳаст аз дигар блогерҳои тоҷик. аз ҳамада дар сатҳи боло, аз тамоми блогерон ҳамин МС Шарипов ҳаст. ин ду бародар бигем ки Рамазон Холиқов ва Бобои Лангари бо ин рақобат доранд. бо ин рақобат доранд. вале на аз рӯи факту доказат, аз рӯи таассуб. аз рӯи таассуб ва МС Шарипов номша намедонам, номаш Муҳаммад ҳаст ба фикрам ҳамин МС Шарипов ҳаст. бо ин чикор кардам? Рақобат доранд. яъне бо ҳамон номе мегирем ки машҳур шуда МС Шарипов. бо инҳо рақобати ҳамихе таассубӣ доранд. ҳар инсоне ки рақобати таассубӣ дошта бошад ва рақобати таассубӣ бикунад, инсон шарманда ва шикастхӯрда мешавад. ҳарчанд агар ҳақ ҳам бошад. дар борае ки Бобои Лангари ин видеоро апубликават кард ва Усмонро дашном кард, ман ишан тамошо кардам, тарафдорӣ намекунам, тарафдори дашном додан нестам. вале дар ҳақиқат Усмон рост гуфт ки мисол набояд ки ҳамин видеоро апубликават мекард ва мардум ин суханро мешунид. ҳатто агар ҳамун яҳудӣ мехост ҳамун видеоро апубликават кунад, бояд ҳамун пеши рай ҳамунро мегирдин, ҳамун каналша жалб мезадин, мисол маҳкамаш мекардин ки нашнава мардум ҳамин сухана. як бипурсин, як шуро кунед, як машварат кунед, баъд апубликават кунед. ин чӣ дар кор? ба хотири хайб шидан тамом як чизи балоти ядахтан, як балот ядахтан намепартоен ки дигар авҷа бурома намешавад. ва шумо ки бар зидди ин инсони грамотни қадар мубориза бурдисин, шикаст мехӯред ба ин муборизатон бе доказат, бе ягон чи. ҳеҷ вақт ба падару модар якас, ба семья якас лези накунед. ҳеҷ вақт. на танҳо ноҷавон марди, ғайри шариатия. ҳамун корои Абуҷаҳл дар Макка бар зидди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам мекард. ва касоне ки бо Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам мепайвандиданд, мерафт аҳли аёли ӯро чикор мекард? бигем ки масхара мекард. агар ман дар комментариё дар омадам гуфтам гарчанде ки мисол мара бародарам ҳисоб накунӣ ба хотири қимор, лекин он як тарафира ки ҳақша гуфтӣ, ма аз ҳамин хотир аҳсан мегӯм. ҳамин комментарияи ма буд дар видеои ҳамин одам. ва касе ки дигар видеоеро дар группа роӣ кард, ман гуфтам бародар, вай всё равно бародар ки нагуфта бошам, ман ира қабул дорам худам. ман ира қабул дорам ки ҳо ман нагорам ба хотири қимор реклама кардан. ира ман қабул дорам. но ӯ бародар ростша гуфтагия. далнеиши гапшта. ман хеле дорам бародаро. ман вақте ки роста мегӯян, агар рост ба зарари ман бошам, ман вай қабул дорам. қабулай. лекин баъдан баъд чӣ гап шид ки ба ман гуфтам, ман ира 2 сол пас вақте ки нем қулай баланда расид, ба ҳамуҷа мегӯмша ки одам кия. чӣ гап шид? дар инҷа байнда прямой эфир мешавад дар канали Лангулӣ. ин одам баромад мекуна дар прямой эфир. баъдан мехиза видео мекуна, видео куллан дигара, яъне ки полни переворот мешава ӯ мегарда меяд ки ақли аз ақли чум чихели карочи ё исм Шарипов аст. Муҳаммад Шарипов. як инсоне ки мо ира инсони беҳад мисол хуб мегуфтем, инсони мутафаккир, бовар кунед ақлиш ақли ай ҳами кӯдак, валлоҳи ина Аллоҳ шоҳид аст, ақлиш аз ақли кӯдак дида камтар ҳаст. беақлтарин бешууртарин одам ҳамин будааст. яъне ки полни позитсияи одам дигар мешава, погиза куллан тағйир меёбад, против ма мешава. ва
این بعدی اون میشوه که این بعدی اون میشه برادر یک چند ها کنم. حاج ما همش میگم با خود گفزا این بعدی اون میشوه که این آدم در کانال لنگولی افیرش در برآمد افیر در برآمدگی بود уже پوگزه پوزیشنش تغییر یافت بعد این میگذاریم ویدیویی را که حالا من ویدیوش نکردم ویدیو کروکوس دا یگانه بلاگری که یعنی که خودم اگر که در همون چه نگر حساب کنیم خودش بعدی ما یگانه بلاگری که مثال در همین باره کروکوس روز گپ زدگی ایمایم که هم به زبان روسی گپ زدگی هم به زبان توجیکی و این ویدیو میکنه در همون جامعه که دوست مراد شریپوف نمیکی و اسم شریپوف و و چه خیلی که مثال انگولی پانگولی همه یا پروتی ویدیو کردگی بودن در همون ریاد مرا قوش میکنه که من نباید اوجا قوش باشم برای که نبراد ما زید گپ زدگی نیستم و уже дариҷа уже нери умада сахти бад бозӣ кард ман ҳатто дашномам кардагим через ба фикрам Идрис қади буд ки хади ки ҳам одама бугу ки уже слишком бад гузарондеста мақсади гап ки ман ҳаму видеое ки отложенӣ мекунам давоми 2 сол пас намеборад 2 сол пас не ман ҳозир мекунам ҳамин кора короче ки баъд ин одам дар ҳама ҷо гуфт ки ман ин кора нафаҳмидам короче ва дар последни эфири агар ки дида бошем ҳамин одам руш баромадагӣ набуду худашам хел баромад овозаш буд ҳамин бародар буд дар эфир в общем нем хеле корош дега бародаро ва ма ҳозир хеле ки гуфтам ҳаму отложенӣ кори ки гуфтагӣ будам ки мебарам 2 сол пас ба нишон метам ки одам чӣ хеле одам чӣ кор кардагӣ ҳамуро ма рад кардам ва ҳамуро намекунам барои чӣ хотир барои он хотире ки ин одам ҳамин чизоро иқрор шид ҳамин чизоро қоил шид ҳамин чизоро мисол нафаҳмиданша ба калай гирифта шумо дар прямой эфир биромаден дидин ва ягон чӣ илова карданӣ бошад дар ин масъала худаш дар сухан метиҳем ана полне ки баъде ки ман дар канали ангаре бироман переворот кардам полне ба о хотире буд ки баъди ҳамин видеое ки ман кардам ки мисол ҳамин одам ба о хотир неправда эксбет чӣ мекунад шумо ба о хотир шикаст мекунед ки tuhmat кардем ва гуфта будам ки саводи надорем ки қатъи ӯ шумо баҳс кунед одами бесавод ҳеҷ вақт ғолиб шуда наметавонад агар прав ҳам бошад ғолиб шуда наметавонад барое ки наметавонад гапоша регулировка карда чӣ кард не ки аллакай шумо гуфтам tuhmat кардагин айсу дашнон се равно шикаст мекунем бо ба телефони беғаз эфирам гуфтагимшон баъде ки переворот шид и ки баъди ҳамин видеои ман сразу мисол биромади ӯ бо айсар ҷурта эксбета чанд бор ҳамин хел даҳан гата хандида реклама карде баъд мисол як ҳамин корда мисол қабул кӯ ки акай муҳаммад неправди мисол ки ҳамин чиза бояд хандида реклама намекарди чизи ҳаром аст мисол ҳамчун ҳамира баъд ин бора ман ҳамин хел бигем ки айрӯи эҳсосотӣ ғазаб баъд ҳамин чиза дубора переворот шид ҳамин видео ана ӯе ки ман номитра дар ҳоли кроксити хол гирифтам ҳамин яке ҳамин дарафт дига мисол ҳамин хел гуфтам дига видеора барида натонистам аз ӯ сабабе ки бисёр дар видео меҳнат карда будам ҳамун видеора мисол дига на удалӣ накардам мондам ҳамин хел ҳамин Идрис вақте телефон кард мара ҳамун голо сарои кард ман гуфтам ки ман ҳамин видео карданӣ будам худам ҳозир видео мекунам сразу туро иш кардам ман ҳамун чин ҳамин сразу видео кардам бахшиш пурсидам хато накунам 5-6 минут фақат дар бораи бахшиш пурсид гуфтам ман ҳамин инсон дар тухмат шидай хеле публично тухмат шид публично одам бояд бахшиш бипурса ва бахшиш пурсидан ҳеҷ ҷои инсон кам намешава бахшиш пурсидан ҳатто ман хирсанд шидам аллоҳ шоҳид аст ин аллоҳе ки шунида истодааст дида истодааст аллоҳ шоҳид аст ман бахшиш пурсидам хирсанд шидам ки аллоҳ ҳамин хел мисол як имонеро додай мара ки мисол такаббур хулоса аз дили ман дур аст такаббур аз дили ман дур аст ва ҳаққа ҳақ медонам ноҳаққа ноҳақ ба хотири ноҳақ буданам ҳамонҷа публично бировардам биромадам бахшиш пурсидам ина бо як бор дига дар эфир мегӯям ки дар ҳамин рубрика ки ман дар ҳамин суханам мисол ҳарчанд видео удалӣ шидагӣ дар ҳамин суханам нодуруст буд сухани ман як тухмат буд як сухане буд ки гуноҳ буд сухани нодуруст буд ва ина боз дубора бахшиш ҳамон суханам саломат бошӣ ман ҳатто хусанд мешем ки бахшиш пурсем ҳар касе ки инсоне ки мисол нисбати сухани нодуруст гуфта боша ман дарҳол бахшиш мепурсам ман хиёл мекунам ба наоборот ба ғайрати одама нишон медиҳад наоборот ба ғайрати одама нишон медиҳад одаме ки имкон метавона бахшиш пурса и наоборот як одам мега ки хиёл мекунад ки типа бахшиш пурса вай заифиша нишон медиҳад ки тарс не ҳар одам ғайрати бахшиш пурса надорад яъне ки ғайрати иқрор шидан ки агар як кор хато кардагӣ боша ғайрат надорад ҳар кас
بله مثال آدم نیپرав چیزی نادرست تهمت هر چه در دنیا زورت برسه و با او شخص بتونی ظلم کنی، مثال گفتم ده بتونی ظلم کنی، تهمتش کنی، پستش کنی، نه که این بدونین که یگان انسان از نزد از الله گرفتن نمیتونه، ایمر گرفتن نمیتونه. وقتی که الله انسان دوباره زنده کرد هیچ جای گریز برای اون نیست. حتی بگیر افغانستان برای امریکا، برای آسمان، برای مارس، برای خطه اقیانوس پرتونه که از الله گرفتن نمیتونی. برای هر یک سخن در پیش الله جواب میگوی و بدونین که این تهمت برابر کشتن یک انسان است، برابر گناهش برابر یک انسان قتل کردن. وقتی یک انسان تهمت میکنی برای همه گناه همه را میدونیم، جزاش هم میدونیم، عذابش هم میدونیم. در همه دنیا بخشش میپرسیم که با او دنیا کار نمونه. بله این بهترین خصلت و برادرای ابر بیننده در اینجا یک کار خیلی هم عجیب در سر من اومد. همه بسیار آدمایی که مثال خودی لانگولیشون همه برن اینا در این ماهی خیلی کردن، اینا به این خیلی کنن، اینا خیلی باز کنن، این دیگرش رمزیاش هم که بابا جونش هم که امام جونش هم دیگرش هم. یه بار نگاه کنین ده حوزی در اینجا خیلی هم کار جالب شده. اینا همه برادر که نودم زنده قطعی ما صحبت کرده است، همه در یک پوزیشنی بود که ما قطعی هم اوجه میشبیدیم. همین کار امکان داشت که ما اوجه میشبیدیم. یه بار همین کار را ببینین که چه ریسک دیگه شد. برای چی؟ برای یک کار آزاد. همین آدم با کلا گرفت، اقرار شد، قبول کرد. все ببینین ده یه بار پاک مان شد. چی با همین کار نمیتونه لانگولی، موما جون، رمزیا اینو کنن. چی با نمیتونن. просто یک کار عادیه. همه میدونن، تمام خلق میدونن که نیپرافن. просто رنگین برادر برآمده با کلا بگیرن، همه پاک زتش نمیشه. چی با نمیکنن. برای اون خاطری که یکومش به چی بودنشون، تکبر بودنشون اوس بیسته. تکبر بودنشون. من خیال میکنم که الله همین گونه میزنه اینا را. یعنی که همون عقلی را که در همون سرشون باید باشه که ای آدمو همین برای این اقرارش این بخش پرین همین کار تیش نمیشه، همین آدم دیگه وجود دلش کشیدن تو نمیگیره. همین عقل همون الله از سرشون همین که گرفتگیه که شتابی تا همین تصور قطعی уже лицошон бароя уже мегам ко худо задан чӣ гуна реални шапоти қати не ки мисол хеле ки ман дар он видео мезанам ша рӯ шапана мегарда утари не охи фиқ накаштро одамо тамошо дорам ба ҳамин хеле мешава ки ҳамун ақлат ба ҳамун дараҷаеро мераса ки як кас дига сабаб мешававу покиза ту дар назди халқ покиза ошкор мешава ки чӣ хел туввари ту. ман хиёл мекунам аллоҳ задан ҳамие ҳамин хел мешава дига. یه بار بیننده خودش در زبان خودش برآمد گفت که همین لنگولی که ما در ویدیوم در زبورو تا 1 میلیون جمع میشید، لیکن بعدی که همین کروس هر شده حالا نمیشه. و در آخرون زبورش ما уже پرسیدم آدمی را که زبور کردگه 50,000 روبل گفت تیپ همین قدر جمع کردگه. آدمی که 1 میلیون جمع کرد امروز در آخرون زبورش 50,000 جمع کردگه. پس دیگه چی خیلی بزنه. همین پروسسی الله زدن уже رفته است. من خیال میکنم موافقی من خیلی با برادر علمش در برای دین من خیال میکنم که خیلی هم خوبه برادرم میتونی که یگان چی ایلوا کنی یا که یگان چی رد کرده بتونی بگوی. اگر من قبول دارم نسبت گفتگوی من. بله انسان در یک چیز بدونه که شما در همه حالت ما در حالت سنجش الله هستیم. من هیچ وقت نمیخواهم که یک چیز مهمه که هیچ وقت نمیخواهم که الله شاهد است. اگر کسی دروغ میگه لعنت الله، لعنت ملائکه ها، لعنت تمام انسان های مومن بالای سر همون انسان باشه. من نمیخواهم که همین لنگری و همین رمضان و همون بابا جان خطی تو اول نمیخواهم که همیو پروپاگاندای پوتین لعنتی را پیش برن. اول همین چیزا نمیخوام. اول نمیخوام که چیزی را که دولت جنگ من کردگی در همون دولت‌های بیگانه یک مثال شهروند حق نداره در دولت بیگانه جنگ کنه، همین چیزا پروپاگاندا نکنن برای ای بیسوادی در سر خودشون. نمیخوام همین چیزا برای که هم یک کاری خیانت هم درد سر خودشون در حکومت خودمون میشوه. بله درد سر خودشون. بعد نمیخوام که همون انسانو تو همین درجه را شرمنده میشیدن، خاطی خود زید میبرامدن. من الله شاهد نمیخوام این چیزا. نمیخوام نکی ایجیاتی که همین شیطان از خیلی که ای درگاهش الله روند توسط چی پس تک برا کنه مینال کافر. الله میگه کبر کرد بعد از اون رای کافران شد. این کبر چیزی هست که انسان با کفر میبره.
کبر. همین کبر که در دل انسان نباشه انسان به همه چی میرسد، به همه چی میرسد، هرچند که یک مدت عذاب و مشقت هم بکشد، به همه چیز میرسد. الله میسنجد. من نمیخواستم امیوزی چاوا، میخواستم هم تو یاردم کنی مردم، هم او یاردم کنن و هم او هر دو طرف کمیدات کنی مردم قطعی. یا ویدیو را با یادت باشه که وقتی که دلیل امام یک ویدیو درباره چی کردگی بگیم که انسان مثال خیلی الله را خیلی تصور کرده میشود و انسان چگونه هست همین درباره کرده. چه باید بشناسی تصور کردن همین را باور که ما ویدیو کرده بودم که همین برادر چی کنین خواهش کنین که همین خیلی چیزوشا این خیلی چیزوشا بسیارتر برای مردم چی کنه که مردم مثال یک فیگرونی خوب داره. فیگرونی خوب من میخواستم که همه طرفه شما در پلوی مردم باشین، همتون یک جای. نمیخواستم این چیز شود نه که چی اتابل نیزبیجنا یا نیاچوم نجیره. این کار شیدانی بود به خاطری که کبر انسان را الله آشکار میکنه به مردم ایشان میده که ببینین که همین انسان ها واقعا کی هستن. بله. بعد یک چیزی که برای خود یک توصیه میتونم، مثال ما آدم مثال لیتیمر نیستم خودم میگم همین چیزا مثال سوال خواهش میکنم همین صادقانه جواب بده. همین مثال ایما همین لنگریشون و فلانی میگه چی با او ایکسی بیت رکلام میکنه تو پشتی او را میگیره. ما پشتی او را نگیسم، ما در کاری حق اینترسی مای میدرم منینی ما گام میزنم باز منینیو پرا میشود. ما ایشمو هم میخوام همین چیزا شما کوشین. اینقدر فهمیش زوره، اینقدر علم دینی داری، مختم میدونم 100%. علم دینی داری، فهمیشت خوب است. آدم بی سواد بی عقل و گپای تو زدی و گپا را نمیزنه هیچ وقت. مثال خودت یک سواد داری، مثال فهمیش داری، چی سببه که همین شما را مثال خودت میدونی یک چیز حرامه همین فرق نمیکنه. ва албатта ки гуноҳ ҳисоб мешавад, гуноҳи мо ҳисоба ва рӯзу соаташ иншоаллоҳ ки мераса ва ислоҳот уже зиёд шидан мегирад. اختیار در دست خودت هست. او چیزی را که امو الله برده او هم کسب خودت با دعات کسب کرده. بله дуруст аст 100%. ана баъд дар масъалаи дигаре ки хай мисол донишҳои мо гуногунай, мисол ҳар як кадомон дар бораи махсус чизои мисол тарафи бигем чӣ хеле бигем тарафи бақувватии мо ҳар як тараф мондай, ҳар як кас ба худаш як тарафи бақувватӣ дорада. амара дар тарафи именно масъалаи баҳс дабрад ма хиёл мекунам ки бо ма болотарам чемаи худат ва майра барои чӣ гуфтестам? Барои он хотире ки ма аз ҳамун моментое ки ма барқасд реклама мекунам ё ки барқасд гап мезанам ва ин ҳози тарам гуфте ки тира меборанд мегӯянд ки вай қимор реклама мекунад пиштигираю кардӣ. мақсад ин чие? Ин як намуд приёме ҳастай дар вақти баҳс кардан аз мавзӯъ гузаронидан ва ман ҳамеёра ман намехоҳам ки чунин имконшон бутам ки аз мавзӯъ бигрезанд. яъне ки вақте ки ман инора мехезам мегӯм ки шумо бирорен тасдиқ кунед ки дар куҷо ман пушти яҳуда гирифтам ё ки бирорен тасдиқ кунед ки дар куҷо 1.5 миллион ман гирифтам, мехезам мегӯяд ки номи ту палангай, ту эксбет реклама мекунӣ ё ки ма барои ҳамин наоборот ҳамин гапҳое ки ҳамиё мегӯянд чизере ки дар сали ма бол мекунанд, ма ба тарзи ҳамин прикол карда реклама кардан ё ки ягон чӣ кардан, мақсади ман аз ҳамин чие ки ин темара усмон ҳозир мо мавзӯи асос дорем, ин мавзӯъра гап зан, ту да казат кун да куҷо ма 1.5 миллион гирифтам. ино темара мегзоранд. ин ҳамин як приём астай дар баҳс ки бародарҷон вақте ки одам бой мета, ду кас мақсад баҳс доранд, ҳамун тарафе ки бой мета ҳамун тараф ҳаракат мекунад ки ба ягон ҳилаи ҳамин мавзӯъра бигзарона алиш кунад. но ман ира медонам ба он хотире ки ман худам ки ин приёмора медонам, ман намегузорам инора ки мавзӯъра бигрезонанд. барои ҳамин хотир вақте ки инора ҳамин гап мезанӣ, видео мекунӣ, чӣ мекунӣ, мебуроянд вообще дига чӣ мегӯянд, мебуроянд ҷавоб мегӯянд, мегӯянд ҳозир ман ответ мекунам, ответи вай ягон грамм дахолат надорад дар видеое ки ман кардагим. мисол вақте ки ман видеошон мекунам, видеошон хеле тамошо мекунам, ҷумла ба ҷумла, полочка ба полочка таҳлил мекунам, мемонам, ино мехезам видео мегӯям ки ира номуш палангай, и хоинай, и педофилай, и фалонай. Эпа, ту биро факт гапза, у масъалаша гапза, ҳоли ман барои чӣ гуфтестам, мара мебуроянд ё ки мегӯянд ки мисол ту фалонша кардӣ, дигарша кардӣ, дигарша кардӣ, дар эфир одамои тарафдорои ҳамин саволора дар худшон ман ҷавоб метам. Бироянд, не ки ҷавоб метам ба он шарте ки мо параллел намерем.
вақте ки эфир мебуроян ман аякум мавзӯъ сар мекунам ва эфир дам хе мебуроян любой саволшона ҷавоб метам лекин аз якум сар мекунем нуқтаи якум рамзия дар куҷо ма 1 миллион гирифтам баъд ана то охир омаем то анами рӯза ҳамаша аму дар қин мешава ки нами чи гӯҷош кам мешава ё весаш кам мешава ё ки ягон чи бага ки хай намуҷа як нами хатои ма буд ранги ма ори ами таҳмат буд хато буд гуноҳи вазвина ина бахшиш кор хоб мекунам хеле бин чанд қадар кор переворот мешавад чӣ хел бинди ки ҳамин я наоборот ки ҳамонро имкон метаҳад ки наоборот ман хиёл мекунам ки бо як сабаб мешавад ки бо далчи зарба бизананд мумкин аст ки темара махтам накунам ҳамин вақте ки ояти таббат яда аби лаҳаби ва табма агна анҳу малуҳу ва ма касаб ҳамин сураи таббат вақте нозил шуд ки аллоҳ ҷаҳаннам дузахӣ будани абулаҳаб ва занша аниқ аллоҳ бигем ки маълум кард ки инҳо ҳатман дар дузах медуранд вақте абулаҳаб ҳамин имон ёвар чӣ мешид барои чӣ гуфтесам ман дар аввал ҳамира қайд кардам ки ман хиёл мекунам ки ин яке аз бигем специально бояд ҳамин хел шавад ки ино ҳамон ақле ки бояд дар ҳамон саршон ки ҳамин кора кунанд накардаестанд ман хиёл мекунам ки ҳамин тариқ аллоҳ ёра задаеста ман барои ҳамин нуқтаро дар аввал гуфтам дар асоси ана ҳамин кор ин як кори ҳастае ки ман гуфтесам ки бача ҳамино мумкин аст ки наоборот даже ғолибам шаванд барои чӣ хотир агар ки ино ин нуқтаи минусҳои худшона ба кала бигиран бахшиш пурсанд метавонанд ехеле кунанд мисол типа ина ман дар прямой эфир мара буромадан гуфтан қимор ту ба ай мардум бахшиш намепурсӣ ман гуфтам бахшиш ай мардум ман гуноҳай уже ман бигем чӣ хел ҳамин масъалае ки ҳамоно бояд нехеле бояд биҷиқанд ман бахшиш мепурсам ба кала мегирам уже ман рост мешам бо далчи нападат мекунам агар ҳамоно ҳамин нуқтаро ба кала бигиранд бахшиш пурсанд далчи уже имкон доранд мада нападат кунанд но то вақте ки ба кала намегиранд вай имкони нападат кардан надоранд ана ҳамин кора намекунанд гарчанде ҳозир мо қади худ гап задаистем и дар барнома ҳозир ҳамун далбоёбоҳи намира тамошо доранд ҳамин роҳеро ки мо ҳамонро нишон додаистем барои ғолиб шудан тамошо доранд но намекунанд медонӣ ба ине дар барои дараҷа аъло задагиашон барои чӣ намекунанд бо ин хе места фикр мекунам меге ки не и шарипов хеле ҳам зиракай зери ҳамин гапош бо чӣ нақшае ҳастай гуфта бо ин хеле фикр мекунанд и то истифода намекунанд лекин мо ҳаққа гап задаистем ростша гап задаистем нақша тамом мешава нақша тамом мешава бахшиш тамом ҳамин бахшиш ҳамин китф ба китф як кас зад бигарди бигӯ бародар бахшиш ҳам худат хурсанд мешава ҳамун хурсанд мешава тамом межиха мегӯяд вақте китф гузашт бигӯ китф пам шида бо чӣ хеле гира кардӣ чӣ гап мешава ҳаминҷа муноқиша сар мешава нооромӣ дилат ғамгин мешава дили ӯ ҳам ғамгин мешава гуноҳ мешава такаббур мешава дар зумраи ҳамун бигем ки кореро ки аллоҳ бар шайтон кабуд ба хотири такаббураш ронда буд аллоҳ турам лаънат мекунад турам дар назди мардум расвод мекунад турам ҳамин усоса хориҷ мешавад ҳамин хел сидест ҳамин мардум ин ҳамин чӣ хел як инсон мисол вақте ки ман ба ҳамонҳо диалоги ҳамин хел ҳамин дина буд рӯзи гузашта ҳамин дина буд як диалоги ҳамин салом алейк чи як бора ай ҳамсар ай хонавода даштона сар кардан ҳатто мегӯм ки бигем ки хак суханҳои бисёри бад қабеҳ ба забон овардан беҳади бад афирист нами як кори мекунанд ки як ту паступкай нито кунӣ ва туро хоҳем бибуранд фалон ҳами дар охир уже гап монам хелаши барномаро ҷамъбаст мекунем дар охир аллоҳ ҷавобгарӣ дорад бале ҳами дар охир хостум пурсам ҳамира ба барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳами чӣ шидак мақсад причинаи ҳамон ки ҳамин қадар даштномаи қабеҳе ки лангули тура кард ки ҳатто ба забон гирифтанаш мегӯй хуб нестай чӣ основа причина ҳамин чӣ шид ҳамн то что ки дар канали ма баромадӣ дар эфир ҳамин зубор чӣ гуфтанд зубор ташкил кунем ранги мисол ҳаромхӯрӣ чӣ накунем ин ҳамин қакор ин ҳамин қакор як одами содиқ ҳамонем ки ҳамин як чӣ да бародаро нигоҳ кунен ино фақат чӣ меган ё ки як мардуми мо як чиз истифода мебарем як ки паст назанем бародаро ман одаме ҳастам ки ман ҳеҷ вақт ман белаи пушисти намегирам ман ҳам гунаҳгорум ман мисол бисёр нуқтаҳои минус дорум лекин ман ҳеҷ вақт як каса паст намезанам сиёҳ намекунам яке пастдан сиёҳ кардан чира меган одам дар асл гунаҳгор нестай паст нестай ва тура сиёҳ мекунӣ яъне ки дигар чӣ табдил метӣ ва ин пастути туҳмат мешавад вақте ки ягон каса лангули гап мезана вай гап плюс ҳам боша ман мебуромша минус ҳам боша яъне ки ман ҳаққа гап мезанам например дар видеои охирони ма бинен як одамеро ки лангулиам видео кардагия ва да ман баромадагия дар ҳамон видео
ҳамо муроҷиат кардагиам ба лангулӣ ва дар ҳамун ҷо ҳамун зан гуфтагие ки лангулӣ мора ягон сум нагуфтаг, ягон чӣ накард, аз барои худо ёрдам мекунад, ина ҳамун видео мо ба лангулӣ рӯй кардастем гуфта. ҳамун видеора ин бародар хост ки ман видеош кунам ва ҳамун видеора дар ман рӯй кард ва ин бародар хиз гуфт ки дар ҳамун ҷо мо номи лангулиро гирифтагем, ҳамун ҷоошам бибир. Мақсади гап ки таки қатъи лангулӣ чақӣ авҷа мо мисол таъриф кардагемша бибир. Ман гуфтам бародар чӣ хеле ҳаст, ман хеле мемонам, ман намебирам. Яъне ки бинен дар видеоҳои пешинае ки зано баромадагиян ба зидди лангулӣ гап задагиян мондагиям, адариҷа биромада лангулиро таъриф кардагиян ишам мондагиям. Яъне ки мада причина нест, яъне ки хеле ман айхидам ҳадафи надорам ки ман нуқтаҳои плюса бигирам убрат кунаму фақат нуқтаҳои минуса монам. Ман чизе ҳаст ҳамуро гап мезанам, лекин мутаассифона чизе ҳаст ки ҳамуро мо гап мезанем, ҳамин чизо минусай. яъне ки мо минуса намесозем. Минуса шумо сохтаен ва минусиро ки ба зарари халқу ҷомеаву миллатай ва мо ҳамуро биромада гап задастем. Ба хотири чӣ? Ба хотири ҳифз кардани миллат. Ки шумо ҳамаро ба гумроҳӣ бурдастен, ки шумо сабаб шидастен ки ин қадар минусу ин қадар мушкилҳое ки болои мардум омадастай сабаб мешавен дар оянда бо аз идам вазмину вазминтар шава. Ҳар як действияи шумо блогеро лидер мнениян. Блогеро ин шӯхӣ нестай. Як раиси маҳалла ё ин ки як ҳамсоят ё ин ки як касе ки камтарак вес дора гапи ӯ ба 5-6 ҳамсояи бараш таъсир мерасона. Гапи шумо блогеро ба ҳазор одамо таъсир мерасона. Блогер подписчик дора. Подписчик аз калимаи англисӣ фолловер перевод кунем агар ки ба тоҷикӣ пайрав мешава. шумо одамое дорен ки мухлисанд дар шумо ва гапе ки шумо мезанен ва ё чӣ хеле ки дар кӯдакиётон сурат ягон актёра дар хонатон девол задагӣ портретш мондагӣ буда ку кумиротон буд. Шумо инами шумо ҳар як блогер ба худаш кумири ҳар як одамай. Ба ҳама одамо не. Ҳар як блогер одамое дора ки ҳам блогер чизе ки бига ҳаму ба хотири мухлис будан ҳамун корро мекунад. Яъне ки шумо таъсиррасонен дар ҷомеа, шумо барои насл. Аз як хел одамое да ки қонуни официалне бояд ки таъсир бирасона сухани ӯ ҳози ҳам хушбахтона ҳам бадбахтона социални сето шидагиай. ҷое ки насли нава тарбия мета. барои чӣ ҳам мутаассифона ҳам бадбахтона? Барои чӣ ҳам хушбахтона ҳам бадбахтона? Хушбахтона оне ки ҳаст блогере ки гапи хуба мерасона, ҳаст блогере ки фоида мешавад. А бадбахтонаш онеш ки пад шумо ҳастен. мебурое уш дар моҳи рамазона мега зану модари одама дашно мекунад. Китоби Қуръона мебурае мега ки лангулӣ мега китоби Қуръона мебурае мега ки ина бародаро моҳи рамазона ина дар ҳамин хона мега Қуръона мега мара семея дашном кардисте. ҳамин нигоҳ кунед. Одами мухлиси тра тамошо дорен хеле мега ки значит ки ҳамин кор нормал небудае ки ҳамин одам дар моҳи рамазон дар хонаш Қуръон, яъне ки Қуръон хон ҳамин гуна дашном кунад. Значит ки ин нормал небудае. Вай пайрави тай, вай фолловери тай. ҳамин корро нормалӣ қабул мекунад. А дар ҳолате ки вақте ки одаме ки намоз мехона, вақте одаме пасути хича мусалмон мегира, бояд ки аз ҳамаи корро уже парҳез дошта бошад. яъне ки шарти намоз хондан танҳо таҳорат кардан нест. аз ҳамаи иное ки шумо ҳамуна кардастен, аз ҳамаи ино бояд та аввал пок бошӣ, баъд бара намоз табхон. Мисол ане ки шумо ҳамаиро кардастен ва чӣ халқа ҳамин гуна шумо тарбия додастен. Дигариш мебурая вақте ки халқе ки гунаҳгор нестай дар ҳамун кор гунаҳгорш кардастай дигар государства ва насли наврас инёро тамошо мекунад. ҳама маълумота надорад чӣ гап шидастай, барои чӣ хотир Россия ҳози муҳоҷироро ҳамаро рейд кардастай. хай ду одам агар ки ба ягон кор гунаҳгор шидани бошанд, значит ки бояд ҳамаи миллата гунаҳгор кунанд. Пас ку вай намефаҳмад ку насли навай ёшай ҷавонай медурай мебина калаи лангулӣ умомаҷона ки вай ҳамин гапа гуфтасай ки ина ай пишти ду одаме ки либосшон бӯи гии гов мекунад. ҳамун бурӯ ке мепишӯни ё майке бӯи гии гов мекунад. ина моро хеле мекард. ҳамун гудак чира мефаҳма? хатора чизеро ки шумо пропагандировать кардастен ки набояд и хел боша. яъне ки бо мегум ба хотири як чанд фард набояд ки тамоми миллата гунаҳгор кунанд. ин кор хатоай ва шумо ҳамин хатогира ҷойгир кардастен дар сари насли наврас. иниш як дуюмуш.
пропагандировать кардаистен ки шумо дар ҳолате ки миллат гунаҳгор нестай бо плюс бояд бо бирава дар ҳолате ки агар ҳамин хеле мушкилӣ хошид бо бирава ай пушти ҳамун давлат биҷанга штоби ки хича сафед куна. Эпа дар куҷо омадагӣ ҷангере ки дар Украина рафтестай шумо одамоеро ки аз шаҳрванди Тоҷикистонан рафта дар оҷа ҷангидестанд дар каналотон монда ҳамира пропагандировать яъне ки тарафдорӣ аз ҳамин кардастен намоиш додастен нишон додастен ки дигар одамо дар ҳамин кор як рӯҳбаладӣ шава ки оҳ это круто значит оҳ дар вақти чунин ҳолат значит ки мо гунаҳгор будаем раз ки бояд бирем чӣ кунем дар асоси чӣ шумо оправдовать мекунед оправдоваться дар асоси чӣ мекунед одам дар ҳолати оправдоваться мекунад ки гунаҳгор боша шумо дар куҷо миллат дар куҷо гунаҳгоре ки шумо оправдоваться мекунед ана ки ин чира нишон метавад гумроҳира шумо барои ҳамин хотир мегӯям ки зарари насли наврасен зарари миллатен шумо зарари ҷомеаен шумо хизмат карда шумо хизмат кардагӣ нестен ба халқ шумо зарар расондестен фақат чира хизмат меган мо ҳозир дар ҳамин ҷа барад як сухани дига метавонам тахта мувофиқи ҳадис дар ҳамин ҷа ман медонам ира ба забони худ бугӯ ва нигоҳ кунед мега ки мегум дар прямой эфир хизмат кардан яъне ки чира меган як кас мембра например як кас мембра ҳамон одам дар сбор ҷамъ мекунанд пул ҷамъ мекунанд ба ёрдами халқ ҳамон одама роӣ мекунанд ҳамин корро кӣ кардак халқ сум ҷамъ кардан ки дар ҳоле ки вай груз 200-ра ширкати ҳастае ки ширкати худаш авиаширкати худи тоҷикияй ки ҳамон груз 200-ра бепул мебарад но плюс боз шумо сум ҷамъ мекунед ин масъалаҳое чи ки сум ҷамъ мекунед куҷо мерава ман дар ин бора отдельно гап мезанам но иҷа кӯтоҳ дар ҳамин бора ман шуморо мепурсам ки барои чӣ хотир хайна шумо видео кардем карта мондем хай ба хотири сум ҷамъ кардан роӣ кардан лекин чӣ бо шумо шортсо дорем ки 18 шорс аз хотири як тамихи мурда инамо рафтестем инамо тариқ кардем инамо тариқ кардестем ҳамиё ба хотири чие мегум открита мехезен мегӯян ки ба хотири оне ки мардум бина ана ки дар ҳамин ҷа худат барад гап за ки ҳукми ҳамин хел одамеро ки хайра агар бикуна ба хотири маҳз именно дида ва дониста ба хотири худнамоӣ чӣ гунаҳ ака чӣ ка мисол ба хотири худнамоӣ ҳар амале ки ба хотири мисол иннамал аъмолу бинниёти ва иннама ликулли имриин ма наваа ҳар як амали инсон вобаста ба ҳамон чи амалҳо вобаста ба ният баҳогузорӣ карда мешавад яъне аҷру подош дода мешавад ва инсон аз кораш ба ҳамон ҳасаби нияташ аҷру подош мегирад ин ки мисол мо дар бораи дилҳои во намедодем ки ба чӣ дили ният ин кора кистанд яке ҳукми зоҳириш ҳам фақат ислом зоҳириро мебинад ҳукм мекунад ба нияти шахс мисол кордор нест ки ба чӣ ният мекунад айн уже ният гуфт открита муҳаммадҷон боро ман гуфт ки ман ба хотири он кардастам ки одамо бинанд ки Шарипов иштагияю ман кор кардастам открита ният гуфт ба хотири худнамоӣ ба мисол ози ҷа гап бизанем мисол гап бад ай гапа метавонад ки чанд та гап дига барои худшон бубофанд ки мисоли натиҷа ба мора фалон гуфти хеле мегум ки ҳами ба ҳар дили нияте ка бошем ба ҳамон дили ният аллоҳ шуморо аҷру подош мета аҷру подош мегӯяд ба хотири пултон карда бошен ҳеҷ аҷру подош намегирем ба хотири обрӯи худтон карда бошен ба хотири пасиса ҳеҷ аҷру подош намегирем ба хотири аллоҳ карда бошен аҷру подош мегирем ҳамеша худшон мисол бидонанд вале мисол як масъалаи муҳиме ки дар ҳамин ҷа ҳамиё оддитарин чиз намешид ки ҳамиё меистоданд ки ҳамин як рӯз гузашта мебаранд ҳамин мувофиқи қарори ҳукумат баъд меистоданд ҳамин чизро пеш мебурданд ҳамин барномаи крокусиро пеш мебурданд ҳамин ҳукумат ки шаҳрвандои мо бегуноҳай ҳана баъд пуштибонии ай ҳукумат ай қарори ҳукумат мекарданд ҳамин намешид не барое ки ино бояд именно маҳз сиёҳ мекарданд гап дар ин ҷа буд не мувофиқи ҳукумат ҳамин қарори ҳукумат мегиртанд пуштигириро сар мекарданд мисол кори ҳукумати худмона пеш мебурданд не ин ки мисол хизмати як давлате ки зидди ҳукумати худмона не охи инора коршона мой инора коршон ин тараф нест ино коршон ба фоида нест охи гап дар ин ҷа ино коршон ин тасдиқи оне ки ба фоидаи миллати тоҷик кор намекунанд бале охи меистоданд ҳамин қарори ҳукумат меброварданд инам нигоҳ ки ҳамун видео яками ман баъди ҳамин қарори ҳукумат бироварда буд хондам гуфтам эй тамом рафтем
пропаганда мисол чӣ кардем дар ода дар айпиши дар газете расид ва шидем чизе гуфтем ҳақ гуфтем рост биромад ҳамаш рост биромад мутаассифона хеле хел коро шид баъд диемш ки мисол нигоҳ кунем ҳатто калимаи зани ту гуфтан ҳамин калимаи дағал ай даистон калимаи бигем ки нораво ай ҳамин нодуруст ай вақте як каса ҳатто ба дили нияти хуб гуфтӣ зани худат гуфтӣ мисол калимаи дағал ай калимаи эҳтиром ҳамсар мешавад ҳамсари худат вақте ки ҳаминҳо вақте ки як чизи одира мегум бина ки мара дашноди қабеҳи безем карда ман гуфтам гӯш кун ман чӣ ба шумо ҳамин ҳақорат кесен ман ҳатто як гапи ноҷо шуморо намегум гуфтам як масъалаи оддӣ ҳамин ҳамсари тура ози ман ҳамсар дорӣ мисолан ҳамсари тура ба ман чӣ кор карда ягон кор кард ман зан нагуфтам ки сахтшон мерасад нигоҳ кун зан нагуфтам сахтшон мерасад ҳамсари ту гуфтам ман ягон кор кардия нея чӣ ба ман ба ҳамсари ту кор дам барои ки барои ман кордор нашида модари ту маро чӣ кор карда ё апа хӯҳари ту ба ман кор гирифта нея ман ту мада кор гирифта ман тура душмонам кунам тура мекунам лекин намекунам ба хотире ки бача мо бе падарам калон шуда модар моро тарбия дага ҳамун модар ҳамин чиза айму ман кардия то ҳамин рӯза даштон накардам а намекунам даштон накардам намекунам барои ҳамин хел мо ҳамин хел тарбия гирифтагем ӯе ки шумо и хеле даштон мекунем ӯро ҳамин модар падари шумо ҳамин хел будаге ҳамин хел шуморо тарбия додаге вақте ки як кас муомила мекунӣ баҳс мекунӣ хитам бош якай муҳаммад қатъи коми баҳс мекунед мисол ҳамун шахсията худаш қатъи чизе ҳаст дар сари худаш бизанед ҳеҷ вақт модар ҳамсар апа шояд ҳамун ҳамсара ҳамуро ба зур додагӣ бошад ҳамин хел аст хеле мешавад ба зур метанад шояд ҳамун модар ай ранг рӯи ҳамин безор бошад шояд ҳамун апа хоҳар ай ранг рӯи ҳамин хел одам безор бошад ҳамун чизе ҳаст ҳамин ягон ҷои нотуғриш аст чизе ҳаст қатъи ҳамун одам худаш ҳал шавад ман вообще дар умум противи ҳамин хел гапам на танҳо барои ҳақорат кардан агар ки аҳамият дор бошад дар вақти ҳамин баҳси аввали мо ҳамин якум рамзи ҳамин кор сар шид наздикои мара живой угрожат кардан медонам ман ҳамун чин телефон карда будам вай и дар ягон ҷо туғри намегирад ба ҳамин хотири ҳамин гапам гап шунавидагем дашнон шунавидагем ки ман гуфтам эй инсон шумо ҳамсари одат мешавад ба ҳамсари як кас мерасен шумо дигар касо аз шумо мебинад лидер менени меган значит кор дурустай бо мегиран ӯ ҳам такрор мекунад нак ҳамин кора биги ҳамин видео тезу далит ки аллоҳ шоҳидай хичон шунавидестан ман ҳамин кора ман карда будам зурум нарасид қувватам нарасид хулоса ҳамин дашноное ки дидам ман шунавидам 31 дадромам дар тӯли умрам ягон кас ҳамин хел дашнон карда нест мара 31 дадромадам ин корро лангулӣ кардам ина хизматгарои мардами тоҷик хизматгарои мардами мусулмон бисмиллоҳ алҳамдулиллоҳ қуръонхонаро бибинем бо мега ки ман насиҳат мекунам дигар одаморо ки душмон накунем ина бовар кад аллоҳ шоҳид аст валлоҳи ман то ҳамин рӯза то ин дараҷа дашнома шунидагӣ нестам то ҳамин то динара даштномаи нестан дар ҷаҳон кардам гуфти падари ман нестан дар ҷаҳон нестан дар ҷаҳон ҳатто мурдара дашнон кардам мегум ҳамун инсон гузаштагия инсон нак ҳамин хел ҳатто дар фалон бар падарат ман гуфтам ман шумо дигар гап надорам ба хотире ки гуфтем вазорат мо дар чӣ роҳӣ кардем фирдавс мо дар сурат роҳӣ кардем ман ҳозир даракша меёвам гуфтам телефон кардам оли коршон расид мана се оли ба ин корошон барои таҳматошон ҷавоб мегӯям ман одаме нестам ки намехостам ин кор шававу вале худшон маҷбур шудем хулоса ин ҳамин хел бародар ин ҳамин хели гапҳо буд хостем як каме дарди дил кунем ва аз бигем ки баҳсҳои буд бояд дар интернет ҳал мешид ина баён кардем чӣ масъалаҳои дигар ва чӣ масъалаҳои байни ман ва худат ягон ҷое чӣ ҳаб боша бо бахшиш 100% брат хитам бахшиш барои вақти видео кардагӣ будим ман ҳамҷо як ҳақорат рӯй кардагӣ будам дар худ ки эсишто ну мақсад ҳақорати хеле ягон наздик ягон чи набуда худа будак барои он хотире ки бисёри баъд уже ҳад рафтестай гуфта ҳақ будем мо чӣ ноҳақ будем хоб так что мақсад ягон чи намона ягон зазор ягон чи намона любой вақт любой гапи киштак биро ман тарафдори ҳақам ва касе ки тарафдори ҳақай ма қатъиуем так что вай бародари ман хоб саломат раҳмат барои иштирок кардан дар барнома саломат бошӣ якҷон ташаккур
یک بار دیگر میگم که برادرای مهاجر مردم توجیک هیچ وقت یکدیگر خواهین یکدیگر فلان او کسی که مثلا رسمی هم او کاری خشونه مثلا ما با او کردون نیستیم نه که هیچ وقت برادرای بیچاره و مهاجر در بدر خاک بسری خودتون برادر به هیچ وقت خواهین ای گپور ای بین برین هیچ وقت مردم خود تاخیر نکنین بار دیگر میگم چی بلاگری هستن کبر و غرور ایدیلتون دور کنین کبر در دنیا همه وقت نیستیم هیچ وقت یگان تا نامه اومگی نیست که 200 300 سال زنده میمونیم در دنیا موقتی هستیم شاید فردا من نباشم در دنیا شاید فردا اکای محمد در دنیا نباشه شاید لنگری نباشه شاید بابا جان شاید رمضان شاید فردا را الله ما را فرصت نده یکی از ما را مثال شاید همین ساعت بعد همین ساعت بعد ما شما نباشیم یک روز در دنیا هستی همین کبر و غروره که سبب شیطان ای درگاه الله رانده شد همه چیز برادرها عدالت رو دور کنین همه یکشین حالتی هست که ملت مظلومه وقتی این است یک بگیم یک جوشین یکدیگر را دستگیری کنین یکدیگر را موتیواسیون بدین که دیگر ملت ها ببینن بگیم ملت مونده هم پیشروی شود هم روح خلاصی ای بلاها را میتوانیم بین یکدیگر ما حل کنیم بله واقعا همه سربلند باشین مردم مهاجر دیگر برادرای هستن اگر یگان سخن گفته باشن با یگان تا حق رسیده باشه برادرها بخشش میپرسن خب پنات به الله برجون ماش در امان الله باشد خب بардارو فکر حقیقتون در کامنتاریا بنویسین لایک موندن فراموش نکنین ویدیو رو با دوستاتون تقسیم کنین و تلگرام کانال فراموش نکنین برادرو و همچنین بغیر از اونی که ما تلگرام کانال خودمون داریم با ما در تلگرام کانال مگزین دارم SM شاپ میتونین دستافکا زکات کنین با تمامی روسیه و تاجیکستان و دیگر کشورها ما حالا دربارش کار کرده استیم برای که برادرو پیدا شدن برای قرقیزستان اینتریس واسه کرده استن ممکنه که ما دیگر جورا هم کشویم خب و یک هم ترک ابزار درباره اینترنت مگزینی SM شو برادرو شما در بالای اکران حالا میبینین و زکات کرده میتونین سلکای خدی مگزین همه وقت در تلگرام کانال ما هسته در پستاش закреплённый و هر روزه برای نو که پیدا شدن در تلگرام основной ما میپرتیم میشه هم میتونین через تلگرام основной SM شو دریافت کنین مگزینه و هم прямой ссылкой خچم هسته در яким комментария یعنی که در яким комментария هم ссылкой تلگرامی основной ما هسته و هم ссылкой تلگرامی магазин так что будурен комментарияда چیزای در کوریتونا ссылкой در کوریتونا در همونجا میتونین که دریافت کنین همه خیر تا ویدیوهای آینده از پیش شما را برنامه‌های ماشینی انتظار باشین آخه فقه نکش تر آدم ها تماشا دارن